салом тамошобинони азиз, маслиҳати пагоҳи рӯзии навбатии моз манзури шумо аз телевизиони Баҳористон. Дар барномаи имрӯза суҳбат хоҳем кард оид ба бемории зуком дар кӯдакон. Барои ба саволҳои худ ҷавоб гирифтан ба барномаамон даъват кардаем духтури кӯдакона Нуралиева Гулбаҳор Мақсудиновнаро. Ташаккури зиёд ки ба барномаи мо омадед. Саломат бошед. чӣ тавре мо медонем айни ҳол фасли зимистон аст ва назар ба дигар фаслҳои сол кӯдакон бештар ба бемории зуком дучор мешаванд. Ва саволи аввалини мо ин аст ки бемории зуком дар кӯдакон чӣ гуна сипарӣ мешавад? бемории зуком ин бемории мавсимӣ буда дар фасли зимистон бештар вомехӯрад ва тез паҳн мешавад. барои ҳамин мо бояд нишонаҳои асосии онро донем ки кӯдаконро аз ин беморӣ эҳтиёт кунем, чунки ин ҳам оризаҳои зиёд дорад ва кӯдакон нисбат ба калонсолон 3-4 маротиба зиёдтар ба ин беморӣ гирифтор мешаванд аз ҳисоби хурд будан, инкишоф наёфтан то охир иммунитети бадан ва роҳҳои нафас. бемории зуком дар кӯдакон бо ҳароратбаландӣ, яъне бо дарди мушаку устухонҳо, яъне сулфазанӣ, рафтани оби бинӣ, беҳолии умумӣ, дарди сар, пастшавии иштиҳо, яъне бехобӣ, ин ҷиқӣ мегузарад. бемории зуком дар кӯдакон вазнинтар мегузарад. нишонаҳои асосии он ин барандшавии ҳарорати бадан, дарди сахти сар, дарди мушаку устухонҳо, паст шудани иштиҳо, вайроншавии реҷаи хоб, инҷиқии зиёд, яъне беҳолии умумӣ мебошад. саволи навбати мо ин аст ки зуком аз шамолхӯрӣ бо кадом нишонаҳо фарқ мекунад? фарқи асосии зуком аз шамолхӯрии роҳҳои нафас ин заҳролудии зиёди организм мебошад. яъне организм зиёд заҳролуд мешавад, беҳол мешавад, бемадор мешавад кӯдак ва аз ҳамин сабаб мо бояд ба модарон тавсия медиҳем ки яъне барои заҳролудиро кам кардан бисёртар аз нӯшокиҳо истифода баранд ва кӯдак маҷбуран ҳам бошад ки яъне нӯшокиро фаромӯш накунанд ва аз истеъмоли об зиёд истифода баранд. ташаккури зиёд. ва саволи навбатии мо ин аст ки дар кадом ҳолатҳо волидайн бояд худсарона ба табобаткунии кӯдакон шурӯъ нанамоянд ва ба духтур муроҷиат кунанд? чӣ тавре мо медонем бисёре аз волидайн дар хона яъне табобаткуниро шурӯъ мекунанд ва дертар ба духтур муроҷиат мекунанд ки баъдан яъне ба ҳар гуна оризаҳо оварда мерасонад. ҳангоме ки дар кӯдак дигар бемориҳои музмин ҷой дорад, вақте ки дар анамнези кӯдак дар ҳаёт яъне ихтилоҷҳо ҳангоми дигар бемориҳои аз сар гузаронда мушоҳида шуда буд. ҳангоме ки дар давоми 3-5 рӯз яъне дар бемор беҳбудӣ мушоҳида карда намешавад, вақте ки ҳароратбаландӣ дуру дароз ва дараҷанокияш аз 38 паст намешавад, дар аввал яъне ихтилоҷҳо мушоҳида шуда буданд. бемориҳои музмини ки дар кӯдак вуҷуд дорад, агар ҳамаи инҳо ҷо дошта бошанд, бояд ба худтабобаткунӣ давом надода ҳатман ба духтурон муроҷиат намояд. ташаккури зиёд. ва саволи дигари мо ин аст ки барои пешгирӣ кардани беморшавии кӯдак ба падару модарон чӣ тавсия медиҳед? тавсияи мо ин сайругашти зиёд дар ҳавои тоза, нарафтан ба ҷойҳои серодам, истеъмоли зиёди маҳсулоти тару тоза аз меваҷот ва сабзавот бисёртар истифода баранд ва ҳатман ҳавои хонаро тез-тез иваз намуда ба рӯбу чини намнок машғул шаванд. ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, ин буд маслиҳати пагоҳи рӯзии мо оид ба мавзӯи зуком дар кӯдакон. ташаккури зиёд ки ба барномаи мо омадед ва ба саволҳои мо ҷавоб гардондед. мо умед дорем ки тамошобинон тавонистанд каме ҳам бошад маълумоти худро бештар гардонанд. ин буд барномаи навбатии мо. То барномаҳои дигар.